салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор мо гап мезанем дар бораи халқияти асетин, яъне дар бораи асетинҳо. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. рафтем. асетинҳо ё аланиҳо мардуми эронинажод ва эронизабон буда асосан дар Қавқози имрӯза зиндагӣ мекунанд. аҳолии асосии Осетияи Шимолӣ ки дар Федератсияи Русия қарор дорад ва Осетияи Ҷанубӣ мебошанд. онҳо насли аланиҳои қадим ҳисоб мешаванд. онҳо инчунин дар дигар минтақаҳои Федератсияи Русия, дар Гурҷистон, Туркия ва дигар кишварҳо зиндагӣ мекунанд. забони асетинӣ ба гурӯҳи забонҳои эронии зергурӯҳи шимолӣ оилаи забонҳои ҳиндуаврупоӣ дохил мешавад. асетинҳо имрӯз асосан бо ду забон ҳарф мезананд: асетинӣ ва русӣ омехта. шумораи умумии асетинҳо дар тамоми дунё 700 000 нафарро дар бар мегирад, ки аз онҳо тибқи ба рӯйхатгирии аҳолии соли 2010 528 000 нафараш дар Русия зиндагӣ мекунанд. дар Русия 528 000 нафар, дар Осетияи Ҷанубӣ 49 000 нафар, дар Туркия 37 000 нафар, дар Гурҷистон аз 15 то 36 000 нафар, дар Узбекистон 8900 нафар, дар Украина 5000 нафар, дар Озарбойҷон 2700 нафар, дар Туркманистон 2300 нафар, дар Қазоқистон 1350 нафар, дар Сурия 700 нафар, дар Абхазия 600 нафар, дар Қирғизистон 600 нафар, дар Беларусия 555 нафар ва дар Тоҷикистон 396 нафар осетинҳо зиндагӣ мекунанд. асетинҳо чӣ хеле ки гуфтем яке аз халқҳои эронинажод буда беш аз ҳама ба халқи яғнобӣ ва ясӣ хешутаборӣ доранд. асетинҳо асосан мусалмонанд, вале қисми хурде аз онҳо масеҳӣ низ ҳастанд. асетинҳо имрӯзҳо мехоҳанд номи миллат ва сарзаминашонро расман ба номи Алан ва Алания иваз кунанд, зеро ки асетинҳо ворисони аланиҳои қадим мебошанд. аланиҳои қадим дар гузашта ин як халқияти кӯчманчии эронинажоди ворисони скифу сармадҳои қадим буданд, ки дар асри 1 милодӣ, яъне 2000 сол пеш дар минтақаи Қавқози имрӯза ва шимолу ғарбии Осиёи марказӣ умр ба сар мебурданд. шӯрои асетинҳои Қавқоз сар карда аз соли 1750 пайвастшавиро бо Русия оғоз карда, бо шарти кӯчидан ба ҳамвориҳо ва таъмини зиндагии осоишта ба ҳайати Русияи подшоҳӣ ихтиёран пайваст шуданд. асетинҳо дар ҳайати артиши Русия дар бисёр ҷангҳо иштирок кардаанд. асетинҳо халқи ҷасур ва ҷанговар буда онҳоро миллати қаҳрамон низ мегӯянд, аз сабаби он ки дар давраи ҷанги дуюми ҷаҳонӣ аз ин миллат 33 қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ баромад, ки ин шумора бо таносуби шумораи намояндагони ин миллат, яъне шумораи асетинҳо ва шумораи дорандагони унвони қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ бо нишондоди як қаҳрамон аз 11 000 нафар дар ҷои аввал байни дигар халқҳои Иттиҳоди Шӯравии социалистӣ меистад. дар ин таносубият Русия дар ҷои дуввум меистад, ки як қаҳрамон аз 2200 нафар баромадааст. вале аз ҷиҳати шумораи қаҳрамонон русҳо бо шумораи 8160 нафар қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ ҷои аввалро мегиранд. дар он замон шумораи русҳо қариб 100 миллион нафар буд. осетинҳо бошад 354 000 нафар, яъне 1 миллион нафар ҳам не. асетинҳо давлати Осетияи Ҷанубӣ доранд, ки шумораи аҳолияш 53 000 нафарро дар бар мегирад. аммо чӣ хеле ки гуфтем, шумораи зиёди асетинҳо асосан дар Осетияи Шимолӣ, ки дар ҳайати Русия аст, дида мешавад. аммо Осетияи Ҷанубӣ ин давлати соҳибистиқлол аст, вале тинҷию суботро дар он ҷо артиши Русия таъмин мекунад. чунки артиши худи Осетияи Ҷанубӣ хеле хурд буда, ҳамагӣ 1250 нафар ҳарбиёнро бо шумораи ками техникаи ҳарбӣ дар бар мегирад. Осетия Ҷанубиро Гурҷистон ҳудуди худаш меҳисобид ва ҳатто 8 августи соли 2008 тариқи зӯрӣ артишашро дароварда гирифтанӣ буд, вале натавонист, чунки Русия ҳамчун миёнарав дар он ҷо қарор дошта артиши Гурҷистонро зада аз ҳудуди Осетияи Ҷанубӣ баровард. ҳудуди Осетияи Ҷанубӣ 3900 километри квадратӣ аст.
ҳоло соҳибистиқлолии Осетия Ҷанубиро расман ҳамагӣ якчанд давлатҳо ба монанди Русия, Никарагуа, Венесуэла, Науру ва Тувалу эътироф карданду халос. Яъне чӣ хеле ки маълум аст, халқи осетин ва ҳатто Осетияи Ҷанубии соҳибистиқлол пурра аз Русия вобастагӣ доранд, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва ҳам сиёсӣ ҳарбӣ. умедворем ки дар оянда халқи боору бономусу ҷасури осетин ки ҳамнажоди мо ҳастанд давлаташонро боқувват карда аз ҳеҷ кас вобастагӣ нахоҳанд дошт. бо ҳамин навор ба охир мерасад. Ташаккур барои диққататон. фикру ақидаҳои худро оиди ин миллат дар комментарӣ нависед, ба канал обуна шавед, лайк монед ва тақсим кунед. қаблан ташаккур. хайр дар амони худо бошед.